Ноҳияи Балҷувон табиати басо зебову нотакрор ва мавзеъҳои хушбоду ҳаво, растаниву чашмаҳои шифобахш дорад, ки метавонад барои инкишофи соҳаи сайёҳӣ дар ноҳия истифода шавад. Бахусус инкишофи соҳаи сайёҳии экологӣ, пиёдагардии кӯҳӣ, сайёдӣ, фарҳангӣ ва дигар намудҳо барои ноҳия хос мебошад. Балҷувон маънош балхиён гуфта гап. Ҳамин дар асрҳои қариб 5-7 ҳами хеле пеш аз милод ҳамин асрҳода мардуми Балх омадагӣ ҳаминҷаро обод карда, шаҳри Балх омадагӣ асосан балхиён аст. Ҳам Балҷувон асосии он ҳаминҷа буда, қишлоқчаи Урузай калон буда, ҳаминҷа балхиён гуфтан ин гапай. Ва гӯё ки ака Балҷувон ҳамин ҷавонони бақуввату хай ҳамин хел паҳлавону гӯштингир дошта, дар ягон гӯштинда ҳамин баромади насб кардаем, бале ҷувон гуфтааст, бале ҷувон, яъне балҷувон. Ин ака ривояти таърихӣ надорад. Дар ҳеҷ ҷо чен ҷо бо давол тоза нестанд, не ховалинда, не дигарша. Мардум ай пай кор агаротша мекунанд, хоб дигар чизша мекунанд, каша медраванд, гов молша нигоҳ мекунанд, дигар чӣ кор мекунанд? Тамоми чиза кардан дар кор ки ҳамун чӣ намонем, беавқота намонем. Ҳам қанди қамча магазин мегирем, дигар шамаш ай худат мешавад. Қалъаи бекигарии Балҷувон яке аз ёдгориҳои таърихии минтақа маҳсуб мегардад. Ба қавли сокини минтақа омӯзгор Гул Аҳмад Хоҷаев, мувофиқи маълумоти тадқиқотчиён, қалъаи бекигарии Балҷувон дар охирҳои асри 19 ва аввалҳои асри 20 оғоз ёфтааст. Тибқи ёддоштҳои академик Балтор, ӯ гӯё дастхатеро аз аморати Бухоро пайдо мекунад, ки дар он навишта шудааст: ҳангоми бекигарии Тавулхон писараш бек мешаваду бо ҳамроҳӣ ва маслиҳати аҳолии маҳал қалъаро дар ҳамин мавзеъ ба тариқи ҳашар бунёд мекунад. Қалъа мувофиқи ҳамон аксбардори инглис Вилсон Регмерс аз се зина иборат будааст: зинаи поёнӣ, зинаи мобайн ва зинаи болоӣ. Дар зинаи поёнӣ иморатҳое буданд, ки тереза надоштанд, онҳо иморатҳои хоҷагидорӣ ба ҳисоб мерафт. Дар зинаи мобайн аҳли дарбор зиндагӣ мекард, дар зинаи сеюм ҳамун сарбозони мир, муҳофизон дар он ҷо зиндагӣ мекарданд. Байни масофаи байни қалъаҳо дар баландии 4 метрӣ будааст, зина ба зина. Аз рӯи ривоятҳои таърихӣ Бекигарии Балҷувон дар ҳайати Аморати Бухоро дар минтақаи шарқии Аморати Бухоро ҷойгир буд. Яке аз бекигариҳои бонуфуз аз ҷиҳати иқтисодӣ, аз ҷиҳати тиҷорат, аз ҷиҳати фарҳанг, аз ҳамаи самтҳои хоҷагии халқ рушд ёфта буд, бонуфуз буд. Соли 1916 бо супориши императори Россия дар минтақаи бекигарии Балҷувон ба рӯйхатгирии аҳолӣ гузаронда шуд. Дар ҳамон лаҳзаҳо 68 ҳазор аҳолӣ ба рӯйхат гирифта шуд. Узбекҳо, тоторҳо, қирғизҳо дар ҳамин бекигарии Балҷувон умр ба сар мебурданд ва ҳар кадоме аз онҳо маданияти худро, маданияти дар ҳаёт амалӣ мешудаи худро дар ҳамин ҷо ҷорӣ мекарданд. Фарз кунем, дар зироаткорӣ, дар чорводорӣ, дар ҳамаи самтҳои зиндагии инсонҳо. Бойҳое ки дар Аморати Бухоро буданд, чорвопарваро чорво доштанд. Баъд вақте чорво инҷа чарогоҳи тобистона доштанд, вақте ки чарогоҳро, гӯсфандоро ба чарогоҳи тобистона меоварданд, дар таги шиками ҳар як гӯсфанд як хишт мебастиянд. Ҳамон хишт, ҳамон гӯсфанд хиштро то ҳаминҷо оварда расондагия. Таъкурсии қалъаро мувофиқи ҳамин гуфтаҳои шинидаҳои мо мардум аз ҳамин дарёи Сурхоб аст ку, ҳамин хел қатор истодагӣ аз ҳамин баландӣ, ҳамин рае ки омадем, қатор истодагӣ сангро дасти ба даст ҳамин хел ба воситаи ҳашар овардагӣ, баъд ҳаминҷо фундамент бигем, таъкурсӣ сохтагиям гирдбагӣ. Ҳозир бикани, ҳаминҷа ҳама санга, таъкурсия ҳамин хел сохтагиям, оби гашт қатӣ маҳкам кардагӣ. А хоки ира, хоки ираҳо баландӣ, мана он тарафи дарвоза баландия, байнаш ҳам хел чок шудагия. Ирам ба воситаи ҳашар, ба масъулияти мардум ҳашар кардагӣ, дар сабадҳо қатор истодагӣ, сабадҳоро пури хок мекардиянд, сабадҳоро оварда дар ин мерехтиянд, баъд амиро дар масоҳати 70 сотих замин ҳамвор карда, баъд қалъаро месозанд. Азбаски ин тепа баланд буду қаламрави минтақа аз ин макон пурра намоён буд, сохтмони қалъаро, ки масоҳати 70 исаро дар бар мегирад, дар ҳамин ҷо муносиб донистанд. Аз аввали асри 19 то давраи революсияи инқилоб дар қалъаи бекигарии Балҷувон 21 нафар бек ҳукмронӣ карданд, ки ҳар кадоми онҳо таҳҷоӣ набуда, аз ҳар минтақа ба ин ҷо ташриф оварданд. Онҳо аз тарафи Аморати Бухоро ба тариқи интихоб карда равон мекарданд, ҳама манғитҳо буданд. Як сол ё 2 сол ки кор мекарданд, чӣ бойгарие ки ҷамъ мекарданд, сарвату бойгарие ҷамъ мекарданд, бо худ гирифта мебурданд. Дар ҳудуди ҳамин қалъа, ҳудуди бекигарии Балҷувон, як қисми Восеъ, Кӯлоб, Ховалин, Данғара то пули сангин мегем, чортуд мегӯянд, катуд мегӯянд, то Норак дар ихтиёри ҳамин қалъаи бекигарии Балҷувон будааст. Ҳатто дар ҳамон замоне, дар ҳамон замон бекигарӣ ҳамин хел бекигарии мустақил будааст, ки қудрат доштааст, танга, яъне сикка мезаданд, пул мебароварданд дар ҳамин давра. Бозори обод дошт, тиҷорати васеъ дошт, доираи адабии васеъ дошт. Умуман як маданияти баланди зиндагӣ доштанд дар ҳамон давра. Гарчанде ки мавқеи географиша нигоҳ мекунӣ, он қадар мувофиқ намеояд, лекин дар асл аз ҳама тараф рушд ёфта, тараққӣ ёфта, маданияти баланди зиндагӣ доштанд одамо. Чӣ хеле ки гуфтанд, мудоме ки тангаҳои худро сикка мезаданд, як кони маъдани бузурги тилло, ки ҳозираи Шигнов дар итоати ҳамин беки Балҷувон буд, аз ҳамин истифода мебурданд. Барои ҳамин тиҷоратшон васеъ буд то Хитой, Ҳиндустон, Осиёи Миёна, ҳамаи давлатҳои ҳозираи Осиёи Миёна, ҳамино ҳама омада тиҷорат мекарданд, дар ҳамин ҷо додугирифт савдо доштанд. Қалъае ки ҳозир дар ин ҷо фақат дарвоза бунёд гардидааст, дар ҳамон вақт то солҳои наздик ҳамин нишонаҳо буданд. Ҳозирам ҳастанд, бикӯ ҳаминҷа деворҳои сангишон, ҳамон гачҳо пайдо мешавад, буданд. Чӯбу тахт, чӯбҳое ки аз чӯби арчаву тут сохтагӣ буд, дар ҳаминҷа буд. Лекин вақте ки аҳамият надоданд, ҳамин хиштҳое ки буданд, хиштҳоро мардум кашид ба хона бурд, ба хона ҳар хел чакдону иморат сохтанд, чӯбҳоро кашида бурда алов карданд, ҳамин хел аз қалъа то ин дам ягон нишонае намондааст. Дар поини қалъа ду бозор мавҷуд буд, ки калонтарини он рӯзҳои чоршанбе ва бозори худ рӯзи шанбе кор мекарду мардуми дарбор аз он истифода менамуданд. Қалъаи бекигарии Балҷувон аз чор дарвоза иборат буд, ки тавассути он чор тарафи шаҳрро назорат мекарданд. Чӣ тавре маълум шуд, ҳоло аз он қалъаи пешин асаре боқӣ намондааст, аммо бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар барқарорсозии қалъа ба инобат гирифта шуда, сохтмони он идома дорад. Поён да пастӣ дар бозор буд, фаромада онҷа савдо мекардам. Маъракаҳои гӯштингирию бузкашию наврӯзию кадом маъракаҳоеро ки мегзаронданд мардум, мира ҳаминҷа баромада тӯҳфаҳоша меовард, онҷа меонд, пастида поёнтар ай ҳамонҷа тақсим мекард. Барои эҳё намудани маданияти шаҳрдории қадимаи мо аллакай ҳозир дарвоза сохта шудааст, дарвозаи қалъа, ва сохтмони зинаи дуюмаш давом дорад. Қалъаи пешин мувофиқи аксбардори ҳамон англис соли 1906 Вилсон Регмес аксбардорӣ кардааст. Аксашам дар рӯи қалъа аст. Ҳамин қалъа аз се зина иборат шакли лонаи уқобро доштааст. Ҳозир бояд ҳамон шакл ҳамин қалъа сохта шавад. Бозёфтҳои ин ёдгории таърихӣ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ва қисмате дар осорхонаи марказии ноҳия аз қабили хумҳои сафолӣ, кӯзаву офтобаҳои мисину сафолин, хишрезаҳои аз гач сохташуда, ки ҳудуди қалъаро иҳота мекарданд, нигоҳ дошта шудааст. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки шуғли асосии бошандагони ин минтақа ба ғайр аз тиҷорату чорводорӣ боз ҳунармандии васеъ буд. Ҳамаи намуди ҳунарҳои мардумӣ тараққӣ кардагӣ буд, алахусус кулолгарӣ, оҳангарӣ, чӯбтарошӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ, санги осиёбтарошӣ. Дар ҳаминҷо устаҳои худро доштанд мардуми маҳаллӣ. То солҳои наздик ҳамон одамо дар қайди ҳаёт буданд, ҳамин ҳунарҳоро ба ҷо меовард. Кӯзаву хумҳое ки аз тарафи ҳамон кулолгаро сохта мешуд, мо дидагием ҳаминҷа бобои Ҳусен мегуфтанд, агар ба ёдат бошад, бобои Ҳусен кампирш умаи зебо ҳамо рафта наздики як ҷо хоки кулол аст, аз ҳамҷа кашонда оварда меоварданд ба сатир ва табақ. Дар хонаш кӯзаву афтобачаву ҳамхели чархлегу чизои духкашӣ ва ҳамҷоро тайёр мекарданд. Хай буданд оҳангарошина ҳозир ҳам ҳастанд. Баъд аз сабти қалъа роҳ пеш гирифтем ба ҷамоати деҳоти Сари Хосор. Сафар ба ин мавзеъ мардум омада автомобилҳои сабукравии худро дар саристгоҳи Балҷувон мегузоранд ва савори мошинҳои пурқуввати УАЗ 469 ва ГАЗ 66 мешаванд. Автомобилҳои сабукрав иқтидори ба ин макон рафтанро надоранд. Мардум танҳо аз чунин нақлиёт истифода мебаранд. Мо низ ҳамроҳ бо мусофирон бо истифода аз чунин автомобил ба самти Сари Хосор расипор шудем. Мошини майда мумкин як 15-20 рӯз пас дига биравад. Опелоневу инами ҷип лихавой ҳамо меравад, УВАЗико меравад. Ин раҳ надоштем, Урало бурдамон наметунист. 11 рӯз раҳда мемондем, як рӯз ним рӯз дим да баъд мерасем ба қишлоқҳои мора. Продукта яксола на тобистон намебурем, ҳисоби тираҳо дигар намехандем. Ягумам хеле ҳодиса мешид, пиёда аз пакия меоварданд. Роҳ аз маркази ноҳия то ба ҷамоати Сари Хосор 40 километр аст. Агар аз як тараф зебоиҳои табиат, боду ҳавои тоза, бойгарии олами набототу ҳайвонот, он ҳама руду чашмаҳои мусаффо диққати моро ба худ ҷалб мекард, аз ҷониби дигар меҳру муҳаббати бошандагон ба ин сарзамин ва замзамаи суруду тарона хастагии роҳро зуд рафт мекард. Мардуми кӯҳистон умуман мардуми ҳунарманд ҳастанд, ба тавақтарошиву ба оҳангариву фалаксаро ҳастанд. Имрӯз бо ҳамроҳии шумо ёди ватан як шеър дар васфи ватан мехонам, ки хастагии мову шуморо имрӯз дур кунад. Шукро накунам ба санги хоки ватанаме, шукро накунам ба оби покӣ ватанаме, саршукри саломатӣ ҳар ҳам ватанаме. шукро накунам ки Тоҷикистон ватанаме. Аз нақли сокинони ин мавзеъ дар ин ҷо маросими хонадоршавии навҷавонон танҳо дар амин айём сурат мегирад, зеро дар мавсими сармо, аниқтараш тирамоҳу зимистон, бо сабаби боришоти зиёд мардум ба марказ рафту омад кам мекунад. Ҳамин арӯста ай ҷамоати деҳоти сари Хосор ба деҳаи Овидараи ноҳияи Ховалинг бурданд ин кас. Ба мошини Опел. Хеле бебуд. Ай куҷо? Ай сари Хосор? Аз сари Хосор деҳоти Афардӣ. Ба Балҷувона ба чӣ оварданд? Ба мошини Опел. Ай ҳамиҷа? Бале. Ай молодец анаш. Салом. Хеле бебуд мақсад. Тобистон дар тобистон тӯй кардаган. Ин мардум бисёртар дар тобистон тӯй мекунанд. Об кам мешавад ба тӯй мекунанд. На ками об. Инҷа сезони ай тобистон дар тӯй мекунанд. Бале, бале. Тобистон тӯй мекунанд, хак меранд, тирамоҳ ҳам мебаранд, бо бисёр тобистон тӯй мешавад. Ай рӯи раҳ рӯ, ай рӯи об, ай рӯи замин. Ҳама вақт ҳастае, бо бисёр тобистон тӯй мешавад. Нав хел нав тӯй кардам, на Ширободи Кӯлоб келин овардам нав. Бо об кам шавад, ба мошинои чӣ мерем? Агар то моҳҳои июн июл ба мошинои калон дар шаш мерем мо. Ман келина ба мошини бортавӣ овардам. Ҳангоми расидан ба ин макон бо як гурӯҳ занон, ки дар ҳавлии Оимгул Аслон ва ширинии тут мепухтанд, атрофи ҳаёту рӯзгор ва зиндагӣ дар кӯҳистон ҳамсӯҳбат гардидем. Маълум гардид, ки бонувони ин маҳал дар баробари омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ иловатан дар хонаҳои хеш кадбонуи беҳтарин низ ҳастанд. Омода кардани ширинии тутро яке аз ғизоҳои беҳтарин мешуморанд. Аз ҳамин лиҳоз дар моҳи июн баробари пухта расидани меваи тут кори бонувон низ зиёд мегардад. Ҷои мода ҳама мекунанд, ҳама тучид, ҳама халдего калон мондагӣ ширинӣ мекунанд, ҳама мекунанд, ҳама чӣ ширинӣ, ширинӣ. Бо тут қоқ мекунем, мечинем, мавиз мекунем, қоқ мекунем, бо тут пиз меган, бо овара дар ғурако мена мечикам, бо тут пиз мекунанд. Ина мо худам аз 3-4 флаг мекунам. Мерем боғ дорем, майлоқ да берем, ма гулакдор мекунем. Ина мисол ду дег мечунем, як сатил ширинӣ мегирем, 10 кило ширинӣ мегирем. Хай бо одам як дегаш бо калон боша, баста боша, бо бисёр мегирад. Агар бугӯи ширинӣ ба сифат биёяд, то чанде ту тоза бошад, ширинам хушрӯ меояд. Сфетута ова мерезем, тута мерезем, меҷушонемш, тозаш мекунем, меполонемш. Чор тана тут ман 3 флаг, 4 флаг ширинӣ мекунам ба худокӣ. Тути сфетута отдельно мекунам, рахшака отдельно мекунам, сиёҳтута отдельно мекунам. Мо ҳамин зиндагимон рӯи ҳамин ширинӣ пеш меравад. Дар гурдадар, дар гриппҳо, ҳамаи касал ширинӣ ту даво. На мерем дего калон дое мешавем, тутора меҷушонем, дар дег меҷушонем, ура бод ба доко мепалонем, обра бо меҷушонем, гашта баъд яков мегирем, бо як дег мекунем, баъд мекоем, баъд баъд кофта ва ширинӣ тайёр мешавад. Агар дар хона кӯдаком, навасом касал шавад, ман худам шириниро ба шир тайёр мекунам, кӯдакомам метавонам ки хуфа назанам. Ман худам шахсан тоза ман дору нахӯрдам. Ман ҳамин чӣ хеле ки бобо момоҳо мекард, ман ҳамон хел агар камта сирфа бизанам, ширинӣ мекунам, соз мешавам. Не ба балниса ҷеғ мезанам, не ба ягон духтур. Меваи тутро дар вақти хуб пухта расиданаш дар чодарҳои калон гундошта аз байни он хасу хошок ва баргҳои зиёдтиро ҷудо менамоянд. Такидани тут аслан кори мардон аст, аммо дар сурати набудани мардҳо занҳо ҳатто болои дарахт баромада худашон ин корро анҷом медиҳанд. Агар бинем ки бачаҳо набоша, тои чормағз мебинем, чормағз ҳам мешапем, тут ҳам мешапем, мекунем, зиндагимон пеш мерава. Шукронаи Худо, ягон чи камбудӣ надорем. Тути ман ҳамин ҳозир худам ҳамин момент як флаг зиёд кардагиам, бо мекунам ду флаг дига. Тутои ман ва чормағзои ман шукронаи Алло дорем охи. Мара мисол барф залал надода чӣ хелиш да, хай дорем охи. Сафедша алоҳида мегирем, сиёҳша алоҳида мегирем, дар қобчаҳо мегирем, дар флагҳо мегирем, ки қоқ меистад хел, дар бакҳо, дар сатилҳо мегирем, ки ҳам қоқ меистад шурӯъ. Ин ба қобча бо мулоим мешавад тут. Баъд ина бо мебарам дар хидқи ноҳияи Ҳамадонӣ, дар Қирғантепа шириниҳома мефурӯшам. Тутома мефурӯшам, тути қоқ мекунам, ширинӣ мекунам, Тутпиз мекунам худам, ба нами ғураки бобигӣ мекунам. 4-5 коробка мекунам аямчиё. Мебарам шукронаи бачаҳом, бачаҳо мегӯяд чаки рӯе ки мефурӯшем дар қирған. Савдогарам худам. Ман ам дар хона меям флак ширинӣ мақати шириниш мебарам. Ман килои ширинима ай 15-20 кам намефурӯшам. Деги калоне дорам ки як сана тут намешава, ман дегам пур мешава. Ва як тутум як мата мекунам, як флакча мегирам. Чӣ тавре маълум шуд, бонувон аз ҳар нави тут алоҳида ширинӣ мепазанд. Дар ин ҷо чанд нави тут, аз ҷумла тути сафеду сиёҳ, бедона, шоҳтут, музаффарӣ, руштинтут бештар маъмуланд. Новобаста ба номусоидии ҳавои имсола, тутҳои онҳо чун ҳарсола самари хуб доданд. Айни тути бедона ҳаст. Ин шириниш бо чанд қабигом зарди хушрӯ меояд. Тути санча тут шириниш ҳаст, сирх меояд, сирхча меояд. Неки лаззате ки бо и дора, и надора. И шираву шарбатиш хушрӯ охи бо. Ҳар тут ба худаш дигар сифат дора, дигар лаззат дора. И тут фақат шириниш хушрӯ меояд. Зард зард ранги асал меояд. Сафед тут дора, рахшак дора, сиёҳ тут дора, марвои тут дора, бо бедона тут дора. 4-5 намуд тут аст. Ҳамашам ҳаким, ҳамашам давоникуш дорае бо ки рахшакш бо хубтарак аст. Пойна грипп омагаем, ширнием, солудамо суроғ кардан, давоно кафта, дар об қатика хӯрдан. Як соат меҷӯша тути мо охир. Як соат қадри об меҷӯша, баъд тута мегирему, ба докан меполонему, яков мекунем обша. Обша яков мекунем, баъд бо дар дег дигар ду дег раиҷа барбаба. Баъд дар дег дари мерезем яковна. Баъд алова сахт мекунем, шириниму тайёр мешава. Пас аз хунук шудан оби тутро бо воситаи дока ҷудо карданд. Маротибаи дуюм обашро ба дег андохта дар оташи паст то қиём шудан ҷӯшониданд. Бояд гуфт ки замони қиёмшавӣ бо кафгири калон занҳо тез-тез кофтан гирифтанд то тагаш начаспад. Қариб омаданда ки об дагиртем, тезаловш мекунем ки чӣ қад тезаловш кардем, қад ширинӣ хушрӯ меояд. Кӯдакҳо мегӯянд ки оча ба шир ки ба ширам мекунем ширинира мо. Вақте ки об инами тари ова лаков мекунем, бо ду сател оби лаков ира мегирем, ду сател шира мегирем, меҷӯшонем, ириси кулуч мешава қариба. Саломати одама бисёр нағз мекунад ширинӣ. И асал ёҳи не, и ширинӣ тут дигар. Вале ки аз сари ки дегда медодӣ, меҷӯшонӣ то шава. Ана ба шав бишед, баъд мегирӣ, чиёда мегирӣ, мемонӣ флакора. То боли ман худо ба шукр касал нашидам. Шукронаи худо 10 та фарзанд дорам, 7 та бача, касал нашидам. Хай ози боз шукронаи худо ки ҳама чиза вақте моро оварда буданд аз ноҳияи Ҳамадонӣ, балнеса набуд. Тоза ба дахта муроҷиат накардам. Ҳисоби ширинӣ баъд бо ҳама ҳунарҳоро мо дорем охи. Зимистон шид бо намо тута сафедса мехӯрем, бо медузем ба духтарои арӯсида гулдӯзӣ чакан, таксарӣ медузем, чодар медузем, чолбанд мекунем. Гуфти гапҳои раҳматӣ очому момом ки 5-5 ҳунар аст. Тути мо тайёр шид. Ина тупаҷӯша мевардоем, ами хеле дар докҳо меполонем инаву. Вақте ки обша гирифтем, бо и тупаша мо кулулаак мекунем барои молу говмон. И иш ширинӣ тайёр мешавад. Баъд ира бо мегирем дар дег мемонем, бо тезаловаш мекунем, мешавад ширинӣ. Додарҷон, ширинӣ мо тайёр шид. Ина ширинӣ мо аллакай тайёр шид. Баъд аз омода кардан болвон шириниро дар зарфҳои сердор бардошта барои захираи зимистон нигоҳ медоранд. Ба қавлашон агар зарф тар бошад, ширинӣ дар он зуд вайрон мешавад. Барои ҳамин онҳо маҳсули дастранҷашонро чунон нозукона захира мекунанд, ки ширинӣ то 1-2 сол вайрон намешавад. Ҳамин ҷога тар боша ку ширинӣ тайёр тириш мешавад. Беҳад аку ира бо тайёркуниш нозук айда аку. Ҳамин ҷогае ки ширинӣ мебардорем, Ӯ докара мо қоқ мекунем, баъд ширинина мевардорем. Баъд ина мевардорем, як докара бо даҳаша мебандем, ки ягон паша назана. Баъд бо гирдира бо мо ҳозир бурбур омада, агар не аввало дар хокистар, дар боло хокистар мемондемиш, меистод то замистона, ки мурча назана. Мурча даракша биёма, меома пеши шохбоира. Агар и дар ҳами афтобам ки беста, руша пӯшуни, чӣ намешава. Дар афтоб мемонам, места. Вақте ки борон борид, руша мепӯшунам, вақте ки борон наборид, руш места. Личи ба як дока бастагия руш, ҳамун флакои худам хеле мекунам. Баъд зимистон шид, баъд хона медорам. Ширинӣ якчанд хосият дорад. Бисёри одамо дар ҳолати касалиҳои хунукзадагӣ, челе ки мегӯянд ремантизм, ба ҷайи тудро дар баъзе одамҳо дар по печонда, баъзе одамҳо дар муза гирифта истифода мебаранд ва хафи ҳамун шириние ки мебинед, барои ҳамаи касалиҳои хунукзадагӣ, рӯда, меъда сахт тавбат истифода мебаранд. Бонувон баъд аз дастаҷамъона тайёр кардани ширинии тут, нони гарму болаззат пухтанду аз он хӯроки нисфирӯзии маъмул дар ин минтақа шакароб омода карданд. На ширинӣ кем дег надошта, на қади ҳамсоё омадем, ки на шакароб бихӯрем. Ҳама каса ҳамсоя фарёд кем дар ҳамсоя, ки бин келин мегӯяд, масалан, шакароб бихӯрем. Сабзавотҳои ами хотира чизе ки ҳаст, медодем, мехӯрем. Ҳама каса қай занако гап зада, маслиҳат карда, обед мекунем. Боду ҳавои ин мавзеъ дар баробари боғдориву зироаткорӣ ҳамзамон барои рушди занбури асалпарварӣ низ мусоид аст. Саидамир Розиқов 40 сол боз шуғли интихобкардаи падарро идома дода истодааст. Ӯ ҳар сол теъдоди оилаҳои занбурро зиёд карда, аз ин даромади хуб ба даст меорад. Инҷа даштаро меган, ҳамунҷа занбурмон буда, чӣ буд, говазмон буда, не ки занбур дошт. Мо майдаак будем, мерафтем ҳамунҷа, қатиш кор мекардем, ёрдамаш мекардем. 5-6 кас занбур дошт. Як ҳозирада мумкин я 50-70 та шидагиайда. Ай худам я 16-17 та буд, я 50 та шидайда. Я 40 сол, 45 сол кор кардем, ҳами зиндагӣ гӯё ай ҳами ҳисоб шидест, дигар чизам кардестем, яки асосиш ҳамияй. Фақат ҳами қурған мебарам 50%, 50% душанбе. Заказ мекунанд, то ҳатто оли яке солаш борон бисёр шуда, нагуфтем оли. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сарихосор зиёда аз 3000 оила занбур ҳозир мардум кор мекунанд. Баъзе оилаҳое ҳастанд, ки занбурҳои худро гарчанде замистон дар деҳҳои маркази ҷамоат монанд, тобистон барои ҳосили зиёд гирифтан ба деҳҳои баландкӯҳ, ки дар он ҷо гиёҳи шифобахш ҳаст, ба он ҷо бурда ва аз он ҷо ҳосили занбурро зиёда аз як оила зиёда аз 15 килограмм асал гирифта истодаанд. Ҳама гиёҳа дора инҷа, ай ҳама гиёҳо дора, беҳтарин чия асалша дар ҳамин ҷа. Ҳозир ҳамин дурунда нигоҳ кун, ҳам хел гил да бисёр часпидагие, ки бисёр гили тоза, ҳам хел занбур дур рафта наметавонад, ҳамаи ҳосил ҳастай. Ин хел гир бигардӣ, ин тутора дар тут ҳам часпидагиай, ҳосили зурай. Инам 10 рӯзи занбур кор кардестай ку, бисёр хушрӯ шудестай да, беҳтаринай. Ба андешаи номбурда, парвариши занбури асал ва нигоҳубини он бисёр душвор аст ва нозукиҳои зиёд дорад. Шахси ба ин соҳа машғул бояд донишу таҷрибаи кофӣ дошта бошад, то ин ки дар мавсими ҷамъоварии асал муваффақ гардад. Аслан барои нигоҳубини занбури асал минтақаҳои кӯҳии мамлакати мо хеле мувофиқ аст. Ҳосил як сол ду бор гирифтагием набошад, дигар ҳар солам як бор моҳи августа мегирем, 20 августа мегирем, асалам тоза хушрӯ мегирем. Инами ҳосил нав омадагӣ, ҳамин мисол 10 рӯз шида бошад ё ки 8 рӯз шидагӣ, инами ҳосил омадагӣ. Ҳосил не, мисоли най. Инаки сар шидестай ҳозирада. Мушкилиш хая меҳнат мекунӣ да, меҳнат мекунӣ ки баъд роҳат мекунӣ. Набоша и чизи хуба, ба шарти корш кунӣ. Не ки корш накунӣ, агар қинтаракай. Дар ҳақиқат, дар баъзе мавзеъҳои мо серборишӣ омад. Вақте ки серборишӣ меояд, асал нағз кор намекунад, не ки асосан нағз аст, соз аст. Имсол нисбати бо ҳарсола асал шудааст, нағз фаъолияти созаи занбуро. Мо бисёр бисёр шаҳрвандои мо, хоҷагиҳои деҳқонӣ, занбури асали сортҳои нав аз минтақаи Суғд харидорӣ мекунанд. Ҳар сол, ҳар сол, ҳар сола ҳамун вая алиш мекунанд. Оилаҳои занбури асали нав нав гирифта истеҳсола зиёд мекунанд. Занбури нав ҳамин Ленобод овардаем, як 3 сол шида буд. Ҳамун занбури ҳосилиш зур буд. Ина мисол и гиёҳайку, инами гилайку, инами нешиш камтар чиқиртар мегира и занбура. Гарчанде ҷараёни кори занбури асал дар ҳама манотиқи кишвар якранг бошад ҳам, аз суҳбат бо занбурпарварон муайян кардан мумкин аст, ки ҳар кас дар ин самт таҷрибаи худро ба кор мебарад ва дар ин пеша аллакай усулҳои гуногуне мавҷуданд. Аз миёни тамоми занбурпарварони ин минтақа диққати моро донишу таҷрибаи Саидамир Розиқов бештар ҷалб намуд. Мо панҷта мемонем ё чорта рамкара мемонем дар ҳамин дуруни ҳамун занбур, шакар наметиҳем. Ҳамин моҳи май шид, баъд шакар метиҳем камтарак. Барои чӣ? Барое ки ҳамун ба тухма бисёр партояд. 10 кило, 15 кило, 18 кило асал мегирем а як оила занбур. Ин ҳами оила занбур то 20 кило, 18 килора додагиай, ҳами хусусан ҳами порина. Лекин имсол бисёр борондагӣ шид, даҳум қопча шакара додестем, нестай охир. Занбур шабин бисёр хушрӯ кор кардеста, ина ягон камбудӣ надора. Вақти ҳосил шидестай, насиб боша акн. Зиёда аз 4000 намуди растаниҳову гиёҳҳои шифобахш дар Сари Хосор, дар умуман ноҳияи Балҷувон мерӯяд. Ҳамин асал аз гулу бутҳои ҳамун ниҳоло, ҳамун растаниҳо гирифта мешавад, ки ин як шифобахшиш беҳад баланд аст. Вақте ки гиёҳҳои гулдор зиёд бошад, ҳамун ба эҳтиёҷ ба шакар дода нестад. Занбури асал нисбат ба дигар ҳашаротҳо зирактар мебошад. Ҳар як занбур хонаи худро мешиносад ва дар як рӯз 4-5 километр барои пайдо кардани шаҳд парвоз мекунад. Занбурҳое ки дар мавсими корӣ бо ахлотҷойҳо наздик мешаванд, посбонҳои ҳар оила бо супориши шоҳзанбур онҳоро зуд кушта, аз қутии занбур берун мекунанд. Ҳатто занбурҳои тамбалу нокораро, ки аз назди оила дур нарафта, дар дохил ба муфтхӯрӣ одат мекунанд, онҳоро низ нобуд месозанд. Ҳаминҷода то панҷта, то ҳафтара чӣ дора, вай қалавур дора. Мисол, ягон ғаждӣ боша, ҳамура мегира, ай ҳамуҷа меоя иҷода, тапа тайёр мондаги, ай сеним, ай камера ранги мондаги, ай иним, ай уним мондаги, ай тори сараш меқапанд, ҷошда мекушанд, пароша мекананд, мекушандаш. Чизи ҳарома дурунда. Қадди занбур тозакор одам, қадди занбур тозакор неста. Ай шамол мефаҳма, ки ҳами чанд градусда меоя, ҳаво меоя, чӣ меоя, борон меоя, шамол меоя, расчётша мегирад, меоя, меоя, ки ҳамун наҷиқама. Ё ки агар дер кард, мисол, таями баргак да, ҳамун ҷангалда места, таямида меқапа, хича меиста, ба ҷо мешава. Ҷола борон ки гузашта, баъд мебироя, меоя. То панҷта чишма дора занбур. Якташ барои ина, мисол, чорта дора. Шав мерава, ҳамо адирда ки истод, саҳар мехеза, ки чангаку ғубор, ҳамо тай ғуборда местад, мехеза, ис чортара отключить мекуна, панҷимиш қати баъд ай ҳамуҷа меоя, ай ҳамо адир меоя, якним соата бия, 20 минута бия, раҳ кофта меоя, ана панҷимиш қати мея. Баъд ҷе омад, зурш мея, мекушаш, мембра. Воқеан ҳам, ҳар гулу гиёҳи ин табиати беҳиштосори ватанамон шифобахш аст. Он на танҳо барои занбури асалпарварӣ, ҳамзамон ба чандин маризон даво мебахшад. Ҳама инро ба инобат гирифта, дар деҳаи Шаҳидони деҳоти Сари Хосор соли 2019 бо ташаббуси Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахши Сари Хосор мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Корхона дар як шабонарӯз 800 қуттии шартӣ маводи доруворӣ аз гулу гиёҳҳои шифобахш ва беш аз 100 литр равғани табобатӣ аз меваи дарахтони ҷангалӣ истеҳсол мекунад. Тибқи иттилоъ, дар минтақаи Сари Хосор зиёда аз 100 намуд гулу гиёҳҳои шифобахш мерӯянд ва аксари онҳо дар корхонаи мазкур коркард ва бандубаст мешаванд. Дар ҷамоати деҳоти Сари Хосор растаниҳои шифобахш беҳад бисёранд ва мардум ба ҷамъоварии ӯ, ҷамъоварии растаниҳои шифобахш шурӯъ кардагианд. Соли 2019 ин ҷониб корхонаи коркард ва қабули гиёҳҳои шифобахш бо иштироки Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ дар ин минтақа кушода ва ба истифода дода шуд, ки имсол мо ният дорем коркарди гиёҳҳои шифобахшро зиёда аз 20 намуд ба роҳ монем. Аз печак саркардаги печак асту, раҳдавак асту, тоқисарак асту, лолакаак асту, субинаку ҷамбилак асту, пудинаи лави об аст. Мо аз ҳаминҳо истифода мебарем ва онҳо, яъне, ба ҳамаи, мисол, намуди касалиҳо шифобахшанд. Вақте ки кор мекунем дар фасли тобистон, аз ҳамин гиёҳҳои шифобахш аслан чой мекунем, зиёдтар аз зуфу аз пудина лаби об, аз як алафи дигар аст, ки бо номи хутикак аст, аз вай истифода мебарем. 156 намуд гиёҳи шифобахш аст дар кӯҳистонои мо. Аллакай испанда ҷамъоварӣ кардистем дар хоҷагии ҷангал, ки бояд ба дорухонаҳои даркорӣ бояд мо пешниҳод кунем ҳамин чизора. Мо дар барги зуф ҳастай, хач ҳастай, ров ҳастай, ҳамин чизо бисёранд. Дар корхонаи коркарди гиёҳҳои шифобахши Сари Хосор ҳамчунин аз меваи дарахтони ҷангалзори минтақа, аз ҷумла бодоми талхдона, чормағз, писта, ангат, канадона, инчунин ҳосили зироати зағир ва ғайра равғани табобатӣ истеҳсол карда мешавад. Боду ҳавои Сари Хосор, чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, ба соҳаи туризм ва растанипарварӣ беҳад мутобиқ буда ва мардум дар ин ҷо ба ҳамаи соҳаҳои кишоварзӣ, чорводорӣ, боғпарварӣ машғуланд. Гарчанде боришот ахирҳои моҳи май зиёд шуд, аммо ин ба мардум ягон таъсир нарасон ва мардум кору фаъолиятшо дар соҳаи кишоварзӣ нағз ба роҳ монданд. Хуч аст инҷа, зелол аст, дигар намуди ҳамаи чиёс аст. Мо аз онҳо, мисол, истифода қоқ мекунем, аз инҳо аслан бигирем, аз хуч чой тайёр мекунем барои касалии, мисол, асаб оромкунанда аст ё ки асаб даво мебахшад, дил дар дил даво мебахшад, ба гурдаҳо даво мебахшад. Аз онҳо мо компот, компотҳои чи аслан бирем, компотҳое ки бечи аст, баъзан шакараш аз зиёд намедозем, чунки ҳамун барои шифобахшии онҳо мо аз вайҳо компот тайёр мекунем ва истифода мебарем. Сафед пуштак меган, чойкаак меган, махласка меган, ями ҳама шифобахшанд, ҳама. Ки одамо яхе алафа намешиносанд, бишиносанд агар, бо бисёр хубанд. Аз мушоҳидаҳо, дар ин мавзеъ ҳар хоҷагӣ ба шуғли алоҳида машғул аст. Оилаи бобои Ҷалол Ҳақназаров парвариши мурғи марҷонро беҳтарин воситаи пешбурди зиндагӣ мешуморанд. Онҳо ҳар сол шумораи мурғҳои марҷонро афзуда, ҳам гӯшт ва ҳам тухмашро ба фурӯш мебароранд. Бобои Ҷалол мегӯяд: «Пештар мурғҳои хонагӣ парвариш мекардем. Пас он тасмим гирифтем, ки нигоҳубини ин нави паррандаро ба роҳ монем. Ҳамин тавр таҷрибаи хуб дар ин самт пайдо кардем.» Фақат тарбия нигоҳ мекунӣ, майдаи биринҷа меёрӣ, майдакиш пешшуда мерезӣ, хӯрдан мегирам. Зиндагӣ ҳанамия. Якташ ина 250 сум, як инду. Ай гӯшти гов, ай гӯшти буз, ай гӯшти гӯспанда и хуб. Ина тухми ҳамин мурғи маҳаллира 2 сомон мегиранд ҳамиҷода. Тухми маҳаллира. Аку индукш бо бесо. Индукш бо қиматтар. Фақат нигоҳ мекунем, айдимаш мегардем. Гулакҳо фақат айдим меоҳад. Мана ҳоло гуфтесам, мурғои чӣ биё, шутурмурғ биёвем, бигирем. Қимата мегам нопучохи. Бибимо Раҳимоваро бонуи ҳамакораи минтақа мешиносанд. Барои ӯ тарбияи фарзанд агар як паҳлӯи кор бошад, молдориву боғдорӣ, заминкорӣ ва муҳимтар аз ҳама ҷангалпарварӣ шуғли дигари ӯст, ки ба ҳама ин вақт меёбаду меҳнат мекунад. Барои мо низ аҷиб буд шуғли ҷангалпарварии ӯ, зеро на ҳар зан метавонад аз ҳуддаи ин кори мардона барояд. Дар вақте ки синфи нӯҳ мехондум мактаби миёна, мехостам ки шуғли вазифаи мардона дошта бошам. Хостум ки механизатор бошам, не ки ба орзум расидам. Як сол ман механизатор шуда, дар киштии кабуд шида, пахта ҷамъоварӣ кардагим дар колхози бобои Миралӣ Муҳаммадалӣ. Баъди ӯ шавҳар кардам, ба сари Хусор омадам, ҷангала дидум, табиата дидум. Хати шавҳар маслиҳат кардам, ки ман мехоҳам ки дар ҷангал роҳбар кор кунам. Вай агар ба орзу раси чӣ? Гуфтам, ба орзум расам, зани беҳтарини дунё худма ҳисоб мекунам. Рафтам, хондам, омадам. Имрӯз сарҷангалпарвар дар ҷангал кор мекунам. 34 нафар мардоно қати кор мекунам. Худма беҳтарин зан ҳисоб мекунам. Номбурда дар баробари ҷангалпарварӣ маҳорати хуби аспсавориро низ дорад. Аз ҳамин рӯ саҳар барвақт ба аспсавор шуда, масоҳати калони ҷангалзорро, ки нигоҳубини ӯро бар дӯш дорад, назорат карда, таҷриба, маҳорат ва донишашро пайваста такмил медиҳад. Ӯ борҳо ба минтақаҳои гуногуни кишвар сафар карда, таҷрибаи ҷангалпарварони шаҳру навоҳии мамлакатро гирифтааст. Шуғли дӯстдоштаи ман аспсаворӣ. Агар аспсавор нашавам, фикр мекунем ки пиёда раҳ гаштам. Спорт фақат вазифаи ман, шуғли дӯстдоштаи ман барои спорт аспсаворӣ, аспдавонӣ аст. Зиёда аз 40-45 роҳбари хоҷагии деҳқонии мо занҳо ҳастанд ва онҳо фаъолияти коришон бо ҳамин асбоб ҳаст. Асбобро асосан аспарвиро бо занҳо назм медонанд, мекунанд. Бисёр зани чолок, зани шақон, меҳнатдӯст, меҳнаткаш ҳастанд. Аз ҳамаи кор аз дасти вай меояд, аз савориам, аспкуниам. Вай дар заминҳои назди ҳавлигиш бисёр маҳсулотҳои хушсифат парвариш мекунанд. Як рӯз ба кор нарам, касал мешавам. Худ ман маъюс ҳисоб мекунам, ки ман чӣ дард ҳаст. Не ки вақте ба кор биомадам, дарди худма ҳис намекунам, бемории худма ҳис намекунам. Ба гуфта, ба ханда, ба хона меоям. Ман 2 рӯз пеш дар сафари корӣ будам, то Шаршараи Пуштибоғ, то Султон Раисӣ ҷангала як тамошо карда омадам. Фикр мекунам, ки беҳтарин кор кардагиам. Маълум шуд, ки дар қалби бонуи ҷангалпарвар ин кор аз хурдӣ шӯъла афрохтааст. Мегӯяд, аввал мушкил буд, зеро рӯзе мешавад, ки дар ҷангал то нисфи шаб назорат мекунему ҳатто бо айвонҳои ваҳшӣ вомехӯрем. Ҷангалпарвар бояд ҷасуру далер бошаду тарсро аз вуҷудаш дур кунад. Дар ҷангали мо хирс ҳаст, хук ҳаст, бабри сафед ҳаст дар замистон, ҷайра ҳаст, қашқалдоқ ҳаст, дар овош мурғовӣ ҳаст, тамоми ҳайвонот ҳаст, ғайр ай шер. Ҳама чиз аст. Говаз дорем, бизи адирӣ дорем, кавга дорем, ҳамаш ҳаст. Мардум ҳама ба зоопарк мераванд, ки мо ҳайвонот тамошо кунем. Не ки ман аслиша тамошо мекунам ва мегардам. А ягон ҳайвон тарс надорем. Ба хирсе ки 2 бача дошт, рӯбарӯшидагим, ай ҳавасе ки хирс ба бачаҳош бозӣ мекард, ман тарси худма ҳис кардагӣ нестам. Як тахмин 15 метр шишта тамошо кардагим. Ки қатъи ҳарди бача шӯво бозӣ мекарданд. Ай ҳавас тарс дар вуҷуди ман набуд. Ягон ҳайвон тарс надорам то имрӯза. Дар кори хонаву ҳунарҳои кадбонугӣ аз занони деҳа фарқе надорад, аммо ҳамагон ӯро ҳамчун духтари ҷангал мешиносанд ва аз ин хушаш меояд. Бояд қайд кард, ки Бибимо Раҳим ва чорводори хуб низ ҳаст. Ҳамроҳи духтару келинҳояш барои захираи зимистон қуруту маска ва дигар маҳсулоти ширӣ тайёр мекунад. Ним соат дар коре ки мо ира тайёр кунем, дастӣ тайёр шавад. Ай маска бо рӯғани зард тайёр мекунем, ай дуғуш қурут тайёр мекунем. Ҳамаи ин маҳсулот барои захираи замистон ки мо имрӯз дар баҳор ҳамаи ҳамин чизҳоро захира мекунем, дар замистон ягон камбудӣ намешавад дар кӯҳистон. Дуғе ки ман кашидам ай 12 литрай 1.5 чини маска мегирам. Ай маскаи тайёр кардем 7-8 рӯғани зард тайёр худ мекунем, захираи замистон мемонад. Мо дар ин ҷо танҳо аз маҳсулоти ширии он, яъне қурут ҳарф мезанем. Қурут аслан бевосита аз чака тайёр карда мешавад, аммо барои омода кардани чака шири поку аз ҷиҳати беҳдоштӣ тоза лозим меояд, гуфт қаҳрамони барнома. Дар як сутка 10-12 литр шир тайёр мекунем. Ҳар рӯзара ҳар рӯз мо ширу дуғмон ҳаст дар хоҷагӣ. Кори як одамае ки сари кор дорад дар ширу дуғ. Худам вақти холигима ва ҳамин чорво мегзаронам. Бо ба замбури корӣ дорам дар оилам. Ба замбурам сари кор худам дорам, хати духтарам. Хулоса, қурутмолӣ яке аз шуғлҳои дӯстдоштаи ӯст. Онро баробари мағзу мавиз ҳамчун тӯшаи роҳ ва дастовез низ истифода мебарад. Боз қурут маҳсулоти асосии таоми қурутоб дар зимистон мебошад. Ба ғайр аз ин, дар хонаводааш аз қурут атолаи бо қурут, умоч ва ғайраро тайёр мекунад, зеро он аз ҷиҳати витамин ғанӣ буда метавонад организми инсонро бо калсий ва дигар минералҳо таъмин гардонад. Баъди дуғ кашидан дар халта мерезем, дар як сутка овуш метрова чакаш мемонад. Баъде ки чакаш монд, мо ӯра қурут тайёр мекунем. Қурута тайёр ки кардем, 4 сутка бо места, барое ки захираи замистона ки вайрон нашавад. Гуфта ба намак ҳамира, ба намак истифода мебарем, тайёр мекунем, мемонем. Баъди 4 рӯз пас мо мегирем ира бо дар зарфҳои шишагӣ. Ҳар намуд зарфи чида намемонем, ё сатилои пластмассӣ даҳандор қатъӣ маҳкам мекунем, ки зарф асос дар зарф ай ки ягон касал, ягон мисол чӣ нашавад, чӣ пайдо накунад. Баъд мекунем замистон мехӯрем. Анъанаҳои момаву очомон қатъӣ бо қурутови қишлоқа ҳамин хел ҳаст анъана мода, ки замистон бояд ҳатман қурутов кунем, ҳамсоё қатъӣ бишинем бихӯрем. Агар ҳамин корҳоро накунем, фикр мекунем ки ҳеҷ кор имрӯз ман дар хона накардам. Ай кор биём ки ҳамин корҳо нокарда аст ё кардагӣ тайёра, фикр мекунем карда, аллакай фарзандом кардан, тайёр кардан ки оча меояд бефара. Не ки ман худма нағз ҳис намекунам, барое ки фикр мекунем ки кору мондагӣ ай охи. Ягон корум буд нест. Ба ғайри аз ин, дар як қисмати боғаш қуттиҳои замбурро ҷой додаасту бо яке аз духтаронаш дар рушди ин соҳа низ саҳм гузошта истодааст. Мегӯяд, солҳои аввал ҳамчун озмоиш кардем, дидем ки боду ҳавои минтақа барои парвариши замбури асалпарварӣ хуб аст ва мо низ аз ин кор натиҷаи дилхоҳ ба даст овардем. Аз ҳавасмандии зиёд имсол шумораи оилаҳои замбурро зиёд кардем. Ман вазифаи мардона и занона ҳис намекунам, ки и мардона и занона, чунки зиндагӣ худаш як мубориза, зиндагӣ як худаш як ҳиссиёти зинда кардани ҳамин чизоа, ки ҳамин чизо ҳаст, бояд мо истифода барем ҳамин чизора. Ай ҳамин чизо мо ба зиндагии худмон мисол як фоидаовар шавад. Ва вақте ки дар соҳаи ҷангал корда шуғли коркунӣ дошта бошӣ, На ӯ занбур, на ӯ асп, на ӯ ҳайвонот, на ӯ ҷангал ягон танқисӣ надорад. Занбури асал бисёр ҳеҷ бедарак бисёр. Ин ҳозир иҷода ҳастанд, уҷода ҳастанд, ино поёнда ҳастанд, баъд афардида бисёр, ино сини даштарода ҳастанд. Ура асалкори бисёр. Мо худо хоҳад мо амалку насиб боша мекунем. Асали тоза дигар ҳеҷ ҷода итари асал нест. Як шуробода ҳастанд, як ҷода фақат ришқа мехӯрам. Иҷа хайнами алафи табиӣ мехӯрад. Асали тозае мешавад ки ҳеҷ гуфтанӣ. Мебаранд, мефурӯшанд, худшон мехӯранд, намехӯранд. Ҳамин қадр журналҳо, ҳамин қадр барномаҳои телевизор тамошо мекунем, ки ягон зан ҳавасманд ба ҷангал ҳаст? Нест. Барои чӣ? Кори ҷангал вазмин нест. Беҳтарин кори, сабуктарини дунё кори ҷангал аст. Дар оғӯши табиати, дар оғӯши як оромии фикр мекунӣ, ки дар як кӯҳи афсонавӣ раҳ гаштиста. Ҳамин чизо дар афсонаҳо мешунавидем, не ки ман ҳозир худма зинда дар ҳамон афсонаҳо мебинам. Бибимо Раҳим ва ният дорад, ки ин шуғлро ба фарзандон бештар ёд диҳад ва анъанаи занбури асалпарварии ин хонаводаро минбаъд низ идома диҳанд. Дар ин хонавода ҳар фарзандаш дар ҳар кор мутобиқ ба завқ ба ӯ кӯмак мекунанд. Мегӯяд, яке занбурпарвариро дӯст медораду дигаре ҷангалбонӣ ва сеюмин ҳаваси кори дигарамро дорад. Зиндагиро асос ай занбур, чунки занбур оилара мустаҳкам карданша, оилара пеш бурданша нишон метаҳад. Чӣ хеле ки гудаки хита, чӣ хеле ки навозиш мекунӣ, чӣ хеле ки тарбия ба воя мерасонӣ, занбур ҳамон хела. Фарзанда ба воя мерасӣ, дастгират мешавад, занбура ба воя мерасонӣ. Як хазина барои одам, як хазина барои инсон, ки мехӯронад, мепӯшонад. Метавонӣ захира чанд солата ай ҳосили занбур анҷом карда зиндагита ба пеш бибарӣ. Дар ин мавзеъ мардум тавассути асп бештар кор мекунанд. Аз ин лиҳоз ҳар хоҷагӣ дорои аспи зотҳои тоҷикии худ асту ин айвони хонагиро бо файзу баракат, ба хосият ва хизматгори беминнату вафодор мешуморанд ва аз муҳаббати зиёдашон ба ин ҷонвари дастёру мададгор чун ба як мавҷудоти азизу қарини хеш муносибат менамоянд. Аспарварӣ ин як соҳае аст, ки хароҷоташ кам аст. Дар ноҳияи Балҷувон асосан соҳаи аспарварӣ бехароҷот гӯё ки истеҳсол мешавад. Яъне ки доим дар чарогоҳ чарида мегарданду аз онҳо тул мегиранд ва истеҳсоли гӯшт истеҳсол мекунанд. Зотҳои аспи Собирбой. Собирбой яке аз аспарварони шинохтаи ҳамин мавзеи минтақаи Балҷувонай. То солҳои наздик номи ӯро мегирифтанд, дар даврҳо мардум ёд мекарданд. Аспҳое дошт, ки то Афғонистон, то Ӯзбекистон, Қирғизистон дар маъракаҳои бузкашӣ, аспзабонии пойга аспҳои онҳоро бурда дар ҳамон ҷо истифода мекарданд. Баъд барои корҳои хоҷагӣ истифода мебаранд. Асп асосан барои гардиш. Ҳозир хоҷагиҳое ҳастанд, ки аспҳои корӣ парвариш мекунанд барои ина туристое, ки аз дигар мамлакатҳо, аз дигар давлатҳо ба мо меоянд, аз ҳамин тариқи аспҳои ҳамун шаҳрвандҳо истифода мебаранд ба тариқи шаҳрномавӣ. Ин ба як даромади соф ба аҳолӣ медиҳад, барое ки вай истифода мебаранд. Ҳар рӯзи истифодабарӣ онҳо маблағи муайянро дастгир мекунанд. Шаршараи Сари Хосор аз нодиртарин ёдгории табиии минтақа аст. Ин шаршара аз фаввораҳои оби мусаффо дар баландии 210 метр аз сатҳи баҳр дар кӯҳҳои ҳамешасабзи кишвар табиати тоҷиконро зебову ором медиҳад. Баландии шаршара то 57 метрро ташкил медиҳад. Масофа аз пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе то шаршараи Сари Хосор 199 километрро дар бар мегирад. Шаршара дар боғи табиии Сари Хосор воқеъ буда, ҳамчун макони сайёҳии кишвар шинохта шудааст. Аз баландии 50 метр шаршара поён мерезад ва миллионҳо қатраҳои обро ба гирду атроф пош медиҳад. Пошхӯрии қатраҳои бешумори об зери шуои офтоб бо тамоми рангҳои тирукамон ба ҷилва меояд. Зебогии нотакрори ин мавзеъ на танҳо мардуми Тоҷикистон, балки оламиёнро тасхир намудааст. Андар назарам ватан шакар метобад, хоки ватанам қанду асал метобад. Ҳар кас ки ба дил ёди ғарибӣ дорад, оби ғарибӣ лахти ҷигар мекобад. Оби ғарибию лахти ҷигар мекобад. Чаҳчаҳи булбулонаш, хунбасти кафтаронаш, ду-се рӯзаме меҳмонаш, ватани зебо дорам. Дар пуштаҳо ҷавонӣ мекардем подавонӣ, бедтор шерхонӣ, ватани зебо дорам. Ма пир нестам ҷавонам, зодаи кӯҳистонам, ай вилояти Хатлон, ноҳияи Балҷувонам. Дар ҷарои усто сафарӣ, хони шикабгидарӣ, мешунидем ҳасҳарӣ, ватани зебо дорам. Як ширини обаш нӯшӣ, аймхинакӣ меҷӯшӣ, ҷома ба тан мепӯшӣ, ватани зебо дорам. Э дар тай садаш мешинӣ, ҳама ҷора мебинӣ, ошамолой салқинӣ, ватани зебо дорам. Э ошамолой салқинӣ, ватани зебо дорам. Ай